ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб балечкои канали Саудо ТВ. Имрӯз 2 апрели соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. 12 мошини советский 1000 рубл 127 сомони 60 дирам дар бонки Эсқата, доллар 2.82, евро 11.42. ирӯза наворда 12 дона мошини советский аз рӯи дархости мардум ки хоҳиш карданд советскиро навор кардем. тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед дӯстон азиз. агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартира чӣ молу маҳсулот бошед, дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош видео широӣ кунед. наворои бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонед бардор азиз. навори пагоҳина навори хонаҳо меша. ирӯза навори мошинои советский тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навор дар лайкҳоро бизанед ва дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед. агар шумо заминхар, мошинхар, квартирахар бошед. ман навора сар мекунам то охир тамошо кунед бача азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшии имрӯзамон. дӯстонам, як Daewoo Leganzera эълон мекунем. далши ба қисми мошинҳои советский советӣ мегзарем. Daewoo Leganzera-роӣ карданд ки дар ноҳияи Ёвон солуш 1997 сол, сӯзишворӣ газ плюс бензин, объёмаш 1.6, коробкаш механика. мегӯянд ки мошина нав мотори вагонӣ задагием 1.8 утилизатсия дора, техосмотр надора. нархаш бо нархи дастрас срочна фурӯшӣ. касоне ки мехарад дар WhatsApp 2794 ахири рақамҳои соҳибмулкай занг занед, маслиҳат кунед. нархша 15000 сомонӣ мегӯянд. дар 15000 сомон ами Leganzera мефурӯшанд. каси дар кораи занг занад бихара. лайкҳоро бизанед, навора бо диққат тамошо кунед. ба ҳазур навора сар кардем. мегзарем ба дуюмин мошини советӣ. ВАЗ 2107 солиш 2004, 2107 солиш 2004 дар Регар, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. нарх 15000 сомонӣ. авача дар 15000 сом мошина метавонед бихаред. бензини газ, объёмаш 1.5, коробкаш механика, техосмотр то август, утилизатсия дора. газ бензиниш кор мекуна, арзон намешавад дига. 15000 сомонӣ. ҳамирӯза наворда баъзе мошинои ҳаста ки 6000 сомонай бовар кунед. ба ҳамо сумои ҳамо кисатон метавонед чико кунед, мошин бихаред. чунки Саудо ТВ баҳри шумо навор кард. аз рӯи хоҳишҳои подписчикову тамошобино буд навора мондем. ин хеле навор ба фикрам дар як моҳ як бор мешавад. агар каментара зиёд шава можид бимонем. бо мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 ҳастае ки солиш 2003 сол. ана мошин, мана мошин тоза ҳакай. солиш 2003. ин мошин дар Душанбе ҳай. газ бензинай, объёмаш 1.6, коробкаш механика ҳай. мошинча мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳарчанд ки арзонам боша, неки ҳолати беҳтаринай. моторош, коробкаш, ходовоиш 100% ҳай дӯстон. ва 4 баллони нав мега. моторош приора. ҳуҷҷато буд шидагиай. нархи ахиршай. бародаро, срочна бо нархи 9000 сомонӣ мега мефурӯшем. мотори приора мондагӣ будастай. хуб 9000 сомонӣ и хеле нархҳо фикр мекунам ки кам мешава. редка мешава бача азиз.
маъқул боша занг зада бигиремш. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшии советӣ. ваз 21099 ҳастае ки солаш 2004 солае. дӯстон азиз, анаи мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. толка бензини холии сӯзишвориш, объёмаш 1.6 будааст. коробкача механика. ин мошина марзонакай. мошинча ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. мотор, коробка ходовой, мақсад ҳолати беҳтаринда, 4 балоншам хулас созаи беҳтарин, бакавои мақсад соз, ҳуҷҷату буд шидагиай. мошин умуман газа дидагӣ нестай, фақат ба бензин мегардад. ҳуҷҷат буд шидагӣ, умуман газа хулас надид мега, фақат бензинай. кадоми мехарад 12500 сомонӣ. дар 12500 сом метавонем бихарем. рақамҳои WhatsApp 4 та 6 ахиршай бози занг занед. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшимон. ваз 2115 любителош ҳамҷаин. 2115 кузова бинед чӣ хехшу. солаш 2004 солай. дар масҷоҳ матча масҷоҳ ба фикрам. хоб бензини газ, объём 1.6, коробка механика, краскача ҳолати беҳтарин. WhatsApp шуна мегзурем. ҳамин мошина каси мехара ина марамад, нархи арзон. мошин ҳолати хубай. мошинча нахаду, нарх 13000 муомила дора. савдо дар пеши мошин боша 2115 2004 сол. лайкакора монем бачо, подписатся кунен. як рӯз мошин мешавад, ду рӯз хонаҳои фурӯшӣ мешавад. фикр мекунем ки канали манфиатнокай бачо азиз. наворои пешнаро тамошо куненда чӣ хел наворои зур дорем. ҳамаш ба хотири шумо мардуми ютуб. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшимон. 2109 ваз лада. солаш 2000 сол. мордаи фасон, шаҳри Душанбе. анаи мошинам нигоҳ кунед, мордаша чӣ хехшу. бензини холӣ, объёмаш 1.5, коробкаш механика. мошинча ҳолати хуб да қарор дорад. хоб мақсад ҳама тарафа зур беҳтарин, ҳама ҷош 100% кор мекуна, камбуд надора. чашкаҳош сварка кадагӣ нестай мега. харидорои конкретно занг бизанен, хулас чақчақ мекунем. нархиш нархи соз. утилизатсия ҳамаш қоидавиай. 1.5 механика, бензини холӣ 20000 сомонӣ. кадоме ки мехарам марама занг занем бачаз. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. ҳами иди рамазонда бовар кунен ова камда бисёртар хӯрдем, овозумра гирифтай. ваз 2106 солаш 2001 сол. шаҳри Хуҷанд. мошини тозаи советӣ. тамошо кунед. хоб объёмаш 06 будааст. коробкача механика. мошин худшам 2106 тозаҳак 2001 сол. хоб адресора гӯш кунен, баъдан нархша гап мезанем. рақамҳои соҳибмулка мегзорем. мошинча ҳолати хубай. ҳолати хубда қарор дорад. беҳади бад тозаҳай. ай ҳами 12 мошин навор кунем, ай ҳамаша тозааш ҳамия бача азиз. беҳад тоза, ҷои пусидагӣ надора умуман. полни шумализатсия шудагӣ, савдо пеши мошин ба. мошин 2106 38500 сум нархаш. рақамҳои соҳибмулка мегзорем. занг занем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшимон. 21099 ҳастае ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. анаи мошин ай ҳамашда арзон шайбо. ваз 21099 солаш 99 дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 8000 сомонӣ. бензин плюс газ, объём 1.6, коробкача механика, краска сафед, номеракод транзит. мошин на хаду мега. хоб техосмотр то декабра утилизатсия ҳастай. балоно нав. савдо пеши мошин. мошин дар Хуҷанда қарор дорад бача азиз.
8000 сомон кадоме ки хоҳиши харидорӣ дорен дар рақамҳои WhatsApp 5777 занг занед. мошин, замин, хона чизе бошад дӯстон, дар аввали навор рақамҳоро мегзорем WhatsApp-и Саудо ТВ-ра рӯӣ кинен, рекламаш мекунем, дар фурӯш мегзорем. бардор азиз, фақат ҳаракат кинем, видеонавор када рӯӣ кинен, адресора пура рӯӣ кинен. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. ваз 2107 фурӯшӣ аст дӯстон азиз ки соли бароиш 2002 сол. Ленский район, ноҳияи Рӯдакӣ. Толка бензин, объем 1.6, коробка механика. рақамҳои WhatsApp-шан мегзорем соҳиби мулка. ассалому алайкум дӯстон, бародари азиз ва подписчикои канали Саудо ТВ. мега ки мошинчаи фурӯшӣ дорум 2107 солиш 2002 дар Ленский район, ноҳияи Рӯдакӣ қарор дора. мошинча 100% документҳо боша 6 моҳи дига ҳастай ва утилизатсия ҳам дора. нархша 17000 сум мегум. кадоми мехара, ина марамат омада бинен, маъқул боша бигирем баренаш. 17000 сомонӣ 2107 2002 сол. занг занед, маълумоти пурашта дӯстон азиз аз соҳиби мулк дастрас бикунед бачаҳо азиз. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшимон. ана боз 2107. сабаби зиёдтар мондани 07 дар чия медонен? ами 07-ра любителош бисёртар аму калонсолоҳанд, тамошо мекунанд. чем ами дигар мошино 2107 талаботи зиёдтарай. ба ҳам хотир 4-5 дона 07 мондем байни 12 мошини советӣ бачаҳо азиз. 2107 фурӯшӣ солиш 2000 сол дар Душанбе. бензини холӣ, моторуш 06, коробкача механика. нархи зур, мошин зурай, биё биниш мега. мотор, коробка зури бадай. хадавоиш боша 100% утилизатсия дора, краскаш тоза ҳакай. ина марамат 23000 сомонӣ нархи мошин. маълумоти бештар рақамҳои 13 ва 13 да занг занед. ами лайкора бачаҳо чӣ хеле ки нестай, лайк камай, подписатсия бисёрай, лайк нест. лайкҳо қатъи 11 мошина тамошо кунед. ваз 2106 фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Хуҷанд. ана ин мошинам гарени тоза ғалтид, просто кадоме ки мехара бурдаш мекуна. 2106 солиш 1986. чӣ қадар солшам мақсад калонам бошад, лекин мошина гарени тоза кадан, зур нигоҳ кадан, расходиш кадан. бензини газай, объемаш 1.4, мордай фасонай. хоб краскаш бениҳоят краскаи зур. мақсади краскаҳо хадавоян. коробка механика 1.4, мошинча ҳолати хуб, утилизатсия техас мотор, хоб ҳуҷҷати солона 100%, 34000 сомон нархшай. ҳамин мошин дӯстон, як савол, ба ҳамин нарх меарза ё ки не? аввал як фикр кинем, баъд аму комментарияда нависен, ман ждат мекунам баъди навор ку ҳамин мошин арзанда ҳаст ё ин ки нестай. мегзарем ба 12-ҳамин мошини фурӯшимон. ваз 2115 навор кардем ки солиш 2003 сол. газ плюс бензин, объеми 1.6 хати, коробка механика. дар шаҳри Душанбе 2003 сол. мошинча ҳолати хуби техникӣ нахадуда қарор дора меган. краска ҳамин ҳолат хуб беҳтарин ҳолат. мотор кадагием меган, нав мотор кадем. мотор, коробка 100%, газ, бензин, балоно навакай, системаи музикаш хулас зурай мега. маълумоти пурра зангзани рақамҳои 14 ахири соҳиби мулк. нархш 12000 сомонӣ. дар 12000 амира мегиренда катагӣ када мегардем бачаҳо азиз. рақамҳои 14 WhatsApp-и соҳиби мошин занг занед бачаҳо азиз. мегзарем ба 13-ҳамин мошини фурӯшӣ. ваз 2106 астае ки солиш 2000 сол. территорияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. бензин, газ, объеми 06, коробка механика. мошинча ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техас мотор, утилизатсия солона. коробка 5-тагӣ. нарх 16000, краскааш сирх.
ҳамин ҳолат нахаду 16000 мегем. касе ки мехара бо як чинимчи муомила дорад. дӯстони азиз, навор тамом шид. ба 13 дона мошин я леганзе 12 советский навора тамом кардем. шумо ҳоли нафарое ки то охир тамошо кард. ҳастан нафарое ки навораи моро то охир тамошо кард бошаву лайк подписатсия сақат дастгир кард боша. ҳамин хеле одамо шумора зиёд боша агар бо далши навора дароз кунем. комментария нависен аз кадом маркаи мошин зубор пони навор кунем. комментора мехонем, аз рӯи комментҳо навор мекунем. раҳмат ба ҳаматон тамошо мекунем. зинда бошед дӯстони азиз.